дуруди худо дӯстони азизам, касоне ки ин дамаро тамошо дорад, ҳарчанд намехоҳам дар ин мавридҳо суҳбат кунам, лекин баъзе ҳолатҳо маҷбурам месозад ки то бигӯям, то аввалаш аз худо, баъд аз дасти хайри шумо умед дошта бошам ки ин бародаре ки дар назди ман мебинед, мову шумо кӯмакаш расонем. ин бародар аз худи тоҷикистони худамо аст. ҳамагӣ 18 сол умр дорад. ҳамин сол мактабро хатм кард ва барои табобат қадам ранҷа намуд ба Русия. Довуҷон чандин сол аст ки бемории саратон аст. Саратон яъне рак. ва хеле ҷавон аст, ҳоло ягон бисёр орзуҳо дорад, ҳар як ҷавон бисёр дар дил орзуҳо дорад, вале чунин ҳолатҳо мешаванд дар зиндагӣ ки орзуҳои моро қайчӣ мекунад. ва ман аз шумо, ҳамагони шумо хоҳиш мекунам ки дар бари ҳамин бародар бошем ва санг бишавем ки то орзуҳои ин бародарро ҳамон қайчӣ набурад. ман ҳозир аз худаш мепурсам чӣ азият метиҳад ин додари хурди моро, додари ҷавони моро. аз забони худаш мефаҳмед чӣ азият медиҳад? дард мекунад, ҳам тарафи даст дард мекунад ва даст боло намерава, ҳамин қадар боло мерава, дигар болои хеле намерава. азоб мекашад. Бале, дард мекунад, қариб ҳар рӯз дард мекунад. дар Тоҷикистон табобат гир шуд. Дар Тоҷикистон якам до оператсия кардан, баъд 7 моҳ пас боз хайрот кардан, яъне ҳамин дард боз сар шид, бо хайрот кардан рафтем, гуфтанд ки идо лечение мекунем, химия гуфтанд, 5 курс химия гирифтам, баъди 5 курс химия бо гуфтанд ки сведа мегирем, баъди свед, баъд уже бо фикрошон дига шид, бо давом додан, бо гуфтанам хе давом додан мегирем. И уже мара ябора вақте ки химия агар як тарафта мисол хубӣ биёрад, дигар тарафта залал овардан мегирад. Мисол дар ҳамун Тоҷикистон диагноз, яъне ки ҳамин касале ки мада мондан, ҳамирам уқа хуб намондан, барои ҳам қадар фақат ҳамин химияро пешниҳод кардан гирифтанд. баъд мо санагӣ маслиҳат кардем ки ба Россия биёем, видео бинем чӣ мо меган. видео омадем, гуфтанд ки оператсия мекунем, иншоалло баъди оператсия ки хуб мешавад. ногуфта намонад, ин бародар падарашонам гепатит доранд ва бо момааш инҷо омадагӣ аст, дар Москав аст, ҳамун модаркалонашон. як ҳамин варақе ки дар дасти ман аст, хеле варақҳо, рости гап хеле ҳуҷҷатҳош хеле ва хеле бисёр аст. ман намехоҳам ки ҳар яки инро ба шумо нишон бидиҳам, ва як ҳамин чизе ки навистагӣ аст дар дасти ман 191 000 навистагӣ аст. 191 000 навистагӣ аст. бо инҷа бо 6200 кимчи дигар саросар фикр мекунам ки қариби 300 000 маблағ сарф мешавад. ман умедворам ки аз хеле дасткушоё дар байни мо зиёданд ва кӯмаки худро ба ин бародар мерасонанд. як чизи дигарро ногуфта намонад, ҳамин бародар номаш Довуҷон Азаматович. Довуҷон Азаматович як корти бонкӣ Сбербанк дорад ба номи худаш. бо коре нашавад ки мисли баъзе қаллобон аз ин наворе ки дида истодаед гиранду ба дигар кортҳо маблағ гузаронанд. ҳамин кор нашавад. ҳамин корте ки мо мегузорем, рақамҳояшро дар рӯи экрани худ мебинед, шахсан ба худи ҳамин дахл дорад ва он маблағе ки кифоя мешавад барои ин ҷамъ шавад. мо пас аз он як эълони дигар мекунем ки маблағ ҷамъ шуд. ба ҳаматон якҷаҳон ташаккур. боқӣ дар амони худо бошед. худо ҳифзатон кунад.